дар ҷамоати деҳоти ба номи Турсун Туйчиев наздик ба 200 хоҷагиҳои хурду миёна ташкил гардааст ки шуғли бештари онҳо шоликорӣ мебошад. айни ҳол аҳли заҳмат ба ҷамъоварии ин дон шурӯъ намуда деҳқононро нашунамоии хуби зироатҳо ба он умедвор мекунад ки аз майдонҳои кишт ҳосили баланд ба даст меоранд. кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ҷамоати деҳоти ба номи Турсун Туйчиев аз парвариши сабзавоту полезиҳо бахусус пиёзу картошка, караму сабзӣ ва помидору бодиринг имсол даромади хуб ба даст овардаанд. дар тобеи ҷамоати Турсун Туйчиеви шаҳри Турсунзода 185 хоҷаги деҳқонӣ мавҷуд буда 50% хоҷагиҳо ба кишти шӯлӣ машғул ҳастанд мебошанд. айни ҳол зиёда 132 гектар замин кишти шӯлӣ киш карда шудааст. зиёда аз 50% он ҷамъоварӣ карда шуд ва 50% он бошад ҷамъоварӣ карда истодаанд. дар ҷамоати Турсун Туйчиев айни ҳол кишти зироатҳои пиёз киш карда шудааст ки аллакай зиёда аз 80 гектар киш шудааст дар заминҳои кишоварзӣ. ба гуфтаи деҳқонони ин минтақа аз парвариши ҳамаи зироатҳо фоидаи хуб ба даст гирифта, дар ин самт мақсади асосии кишоварзони шаҳри Турсунзода ин мӯътадил нигоҳ доштани нархи маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори дохилӣ ва таъмини амнияти озуқавории кишвар аст. хоҷагиҳои деҳқонӣ дар майдони 48 гектар замин кишти асосӣ шолӣ киш карда буданд. дар майдони 31 гектар замин кишти такрорӣ ба шолӣ ниҳол карданд. дар айни ҳол ҷамъоварии ҳосили шолӣ давом дорад. то имрӯза 18 гектар кишти пиёз киш карда шуд. дар майдони 14 гектар замин кишти дигар сабзавотҳо масалан кишти ҳоли кулмука шинондагиан ин кишти тирамоҳӣ ба дохил мешавад. кишти тирамоҳӣ давом дорад. акун ба ҷои шолӣ ҷамъоварӣ кардан пас кишти тирамоҳӣ ба гандум киш карда мешавад. мувофиқи маълумоти раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода деҳқонон баробари ҷамъоварии ҳамаи зироатҳои тирамоҳӣ аллакай 70% шолиро ғунучин карданд. кӯшиш менамоянд аз боду ҳавои мусоиди фасли тирамо самаранок истифода бурда сари вақт боқимонда ҳосилро ҷамъоварӣ намуда ба кишт ва шудгори тирамоҳӣ шурӯъ намоянд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.